ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Бе пул ҳиҷомат дар шаҳри Москва ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин доруҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Инак дӯстон, шаби гузашта дар Олмон турнири UFC 4 баргузор гардид ки дар он варзигари тоҷик Доробшон Наботов зидди варзигар аз Колумбия Маурисио Оталора муҳориба гузаронид. Муҳорибаи онҳо аз 3 раунд иборат буд, лекин аллакай дар якум раунд ба анҷом расид. Наботов бо як зарба рақибро ба нокаут равон карда ғалаба ба даст овард. мо Доробшо, даста ва ҳамаи мухлисони ӯро табрик мегӯем. Акнун бошад мегузарем ба турнири UFC Fight Night ки ин турнир низ шаби гузашта баргузор гардид ва яке аз беҳтарин турнирҳо шуд. Ҳозир мефаҳмонем ки барои чӣ. Дар ин турнир ҳамагӣ 13 муҳориба баргузор гардид ва аз ин 13 муҳориба 11 тоаш фавран ба анҷом расид. Дар тарихи UFC чунин турнирҳо ҳамагӣ 4 то буд ва акнун 5 то шуд. Муҳорибаҳои пурраи ин турнирро дар телеграм-канали мо Паҳлавон ТЖ тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм-канали мо дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. Муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи рейтингӣ ва довталабӣ дар вазни миёна байни Насруддин Имавов ва Кайо Боралио шуд ки ин муҳориба тамоми 5 раунд идома дода ба фоидаи Имавов ба анҷом расид. Ҳамин тариқ Насруддин Имавов бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда яке аз довталабони асосӣ барои камарбанд шуд ва ба Дана Вайт муроҷиат карда гуфт ки ӯ барои муҳориба зидди чемпион омода аст. Худи чемпион Ҳамзат Чимаев бошад ин муҳорибаро тамошо карда баъдан дар Твиттер навишт ки муҳорибаи хуб, ассалому алайкум. Ҳамчунин муҳорибаи асосии турнирро Ислам Махачев тамошо карда Насруддин Имавовро табрик кард. Баромади олиҷаноб, табрик бародар Насруддин Имавов, навиштааст Махачев. Боз Махачев бо диққат дуюм муҳорибаи асосии турнирро тамошо кард ки дар он ду ҷангвари топи вазни сабук Бенуа Сендени ва Маурисио Руфи ҷангиданд. Ин муҳорибаи дурахшон шуд ва дар ин муҳориба Сендени гӯштини худро истифода бурда дар дуюм раунд Маурисио Руфиро маҷбур кард ки таслим шавад ва ҳамин гуна бо тариқи сабмишн ғалаба ба даст овард. Пеш аз ин муҳориба Маурисио Руфи гуфта буд ки агар шумо муҳорибаҳои дилгиркунанда гузарониданӣ бошед, пас ба самбо машғул шавед. Ва дар вақти муҳорибаи ӯ зидди Сендени Ислам Махачев навишт ки ғалаба ё бохт, Руфи малакаҳои гӯштӣ надорад. Ва вақте ки ӯ таслим шуд, Ислам илова карда навишт ки бисёртар тамрин кун, кам гап зан, ана калид барои муваффақ шудан. Ҳамин гуна Ислам Махачев дар суханҳои Маурисио Руфи ҷавоб дод. Ҳамчунин дӯстон, ин муҳорибаро варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов низ бо диққат тамошо карда чунин суханҳо навишт. Бенуа Сендени ҳайрон кард, аҳсан, навиштааст Наимов. Боз як маротиба дигар хотиррасон мекунем ки ҳамаи ин муҳорибаҳоро дар телеграм-канали мо Паҳлавон ТЖ тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм-канали мо дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. То боздид дӯстон, хонободу сарбаланд бошед.